Як бор дигар ассалому алайкум, подписчико. Умедворам, ки сиҳату саломатен. Чӣ хеле ки ман шуморо обещать кардам, айман бесплатный розыгрыш мешавад барои подписчико. Короче, пагаҳ, бегаҳ айман эфир мешавад барои хоҳаро, может, барои модаро. Касе ки мегирад, мебарад, может, ягон бародар, ягон бача мебарад, баъд арӯсеш ё ба занеш подарка мекунад. Панҷта мишка гирифтагем. Баъди ами эфир, баъди бо 4 рӯзи дигар дита телефон, дита наушник мекунам. Баъди бо 4 рӯзи дигар пул мекунем розыгрыш. Боди баъди 4 рӯзи дигар дигар чи. Ина пага, бега, короче, московский время 19:00, Тоҷикистон, Душанбеу Екатеринбург 21:00. Ина мишкаро гирифтагим. Ина як мишка, ина як, ина ду, дута мишка, короче, ина сеюм мишка, ина сеюм мишка, ина чорум мишка, ина панҷум мишка. Короче, инами мишкаҳоро, короче, инами мишкаҳоро, короче, барои хоҳаро, барои подписчико ай ҷону дил, ай шери модар подарка мекунам. Это ещё не всё. Ждать кунед, 8 март барои хоҳаро, барои модаро, короче, призои ништяк ай номи худам подарка мекунам. Шумо фақат мада подписаться кунед, ами видеора поделиться кунед, история кунед, мара упоминать кунед, тамом. Да комментария се одама добавить мекунед. Всё, удачи шумо, то пага.